ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш турнири UFC 278 ба анҷом расид, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Камаруддин Усман ва довталаб Леон Эдвардс шуд. Дар ин навор мо натиҷаи муҳорибаҳои асосӣ ва реаксияи ҷанговарҳоро дар муҳорибаи Усман ва Эдвардс пешкаши шумо мекунем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. оғоз мекунем аз сеюм муҳорибаи асосии турнири UFC 278, ки ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни чемпиони пешинаи UFC Жозе Алдо ва топови ҷангувар Мераб Двалашвили шуд ва ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Мераб Двалашвили бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва бояд гуфт ки ин 8-ум ғалабаи пайдарҳам барои Мераб шуд. одатан ҷангуварҳо баъди чунин ғалабаҳои пайдарҳам ба чемпион визв медиҳанд, аммо Мераб ин корро карда наметонад, чунки онҳо бо чемпион Алҷамин Стерлинг дӯстони деринанд. аз ҳамин сабаб Мераб гуфт ки ӯ бо чемпион ҷангидан намехоҳад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳориба дар вазни миёна байни топови ҷангувар Пауло Коста ва чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхол шуд. муҳориба аз 3 раунд иборат буд ва тамоми 3 раунд идома дод ва муҳорибаи хеле шавқовар шуд. нигоҳ нокарда ба он ки Люк Рокхол тӯли 3 сол баромад кардагӣ набуд, ӯ муҳорибаи хеле хуб нишон дод, аммо Пауло Коста дар ҳар як раунд бартарӣ дошт ва дар натиҷа Пауло Коста бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва баъди 2 мағлубияти пайдарҳам боз роҳи ғалабаҳои худро кушода кард. Рокхол боша баъди муҳориба гуфт ки карьераи худро ба анҷом мерасонад ва ин охирон муҳорибаи ӯ буд. мо миннатдории худро ба Люк Рокхол барои чунин карьераи зебо ва муҳорибаҳои дурахшон мерасонем ва ба ӯ муваффақият дар ҳаёти нав орзумандем. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ реванш байни чемпион Камаруддин Усман ва довталаб Леон Эдвардс шуд. муҳориба аз 5 раунд иборат буд ва тамоми 5 раунд идома дод ва дар ин муҳориба чемпион бартарӣ дошт ва бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда метонист. аммо дар 4-ум дақиқаи 5-ум раунд Леон бо дасти рост Усманро фиреб дод ва баъд ба пои чапи худ ба сари ӯ зарбаи хеле вазнин зад, ки ин зарба Усманро ба нокаути вазнин равон кард. як зарба ва чемпион дар нокаут. ҳамин тариқ Леон Эдвардс бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда чемпиони нави UFC дар вазни нимёна, яъне 77 кг шуд. ҳамчунин Леон Эдвардс баъди 7 сол аз Камару Усман реванши худро гирифт. акнун ҳисоб 1-1 аст ва шояд ки UFC сеюм муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳозир боша мо реаксияи ҷангуварҳоро пешкаши шумо мекунем. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану: саратро бардор, бародари ма Камару Усман. дар ин варзиш чунин корҳо мешаванд, аммо ту ба наздикӣ бармегардӣ. туро дӯст медорам, навиштааст Нгану. чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов: ма дар ҳайратам. ситораи вазни нимёна UFC Ҳамзат Чимаев: табрик Леон Эдвардс, ба наздикӣ вомехӯрем бачам, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев ва Леон Эдвардс 3 маротиба бояд ки муҳориба мегузаронданд, аммо аз сабабҳои нохуб будани саломатии Ҳамзат ин муҳориба баргузор нагардид. акнун вақте ки Леон Эдвардс чемпион аст ва агар ки Ҳамзат Нейдро шикаст дода тавона, пас эҳтимол аст ки UFC муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехоҳанд. аммо дӯстон, шахсан худи ма фикр мекунам ки ба ҳар ҳол сеюм муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс маъно дорад ва UFC сеюм муҳорибаи онҳоро ташкил мекунанд. лекин баъзе вақт UFC корҳое мекунад ки ҳеҷ кас бовар карда наметонад. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.